дар таҷриба ғалтаке истифода мешавад, ки дар дохили он дилаки оҳаниро ҷой додан мумкин аст. ғалтак бо амперметр васл буда ба манбаи ҷараён пайваст мебошад. оид ба бузургии майдони магнитӣ аз рӯи майлхӯрии ақрабаки магнитӣ баҳо додан мумкин аст, ки дар айни ҳол аз рӯи меридианаи магнитӣ равона аст. манбаро пайваст мекунем. қайд мекунем, ки таҳти таъсири майдони ғалтак ақрабак ба кунҷе гардиш намуд. қувваи ҷараён дар дастгоҳ ба 2 ампер буда дар рафти таҷриба тағйир намеёбад. агар ба дохили ғалтак дилакро ворид намоем, кунҷи гардиш боз ҳам зиёдтар мешавад. ҳозир самти вай ба самти меҳвари ғалтак мувофиқ меояд. агар дилакро дур кунем, кунҷи гардиши ақрабак кам мешавад. ба хубӣ дидан мумкин аст, ки кунҷи гардиши ақрабак аз мавҷудияти дилаки ғалтак вобаста мебошад. агар дилакро дур кунем ва манбаи ҷараёнро хомӯш намоем, он гоҳ ақрабак ҳолати аввалашро мегирад.